соати 8:45 сани 12 июни соли 1997 Рифъат Ҳоҷиев шаҳрванди фахри шаҳри Хуҷанд аз олам чашм пӯшид. Ақрабаке соат баъди ин лаҳза аз гаштан боз монд. баъди марги роҳбари кордону падари хонавода фарзандон ҳуҷраро ба хона музей табдил доданд. Рифъат Ҳоҷиев собиқ раиси шаҳр соли 1966-1972 ва котиби якуми комитети партиявии вилояти Ленинобод буд. Рифъат Ҳоҷиев 15 октябри соли 1925 дар шаҳри бостони Хуҷанд таваллуд шудааст. баъди хатми мактаби миёнаи рақами 15 шаҳр худро ихтиёран ба сафи армияи шӯравӣ номнавис кард. пас аз хизмат аввалин бор фаъолияти меҳнатиашро ба ҳайси нозири кадрҳои комбинати консерва барори шаҳри Хуҷанд оғоз намудааст. соли 1970 пленуми ташкилӣ аз нав эҳё шудани вилояти Ленинобод мешавад ки Рифъат Ҳоҷиев он вақт дар вазифаи котиби якуми комитети партиявии шаҳри Хуҷанд кор мекарданд. Ҷаббор Расулов ки котиби якуми комитети марказии республика буданд, яъне ки роҳбари республика буданд, Рифъат Ҳоҷиевро даъват карда мегӯянд ки ман мехоҳам ки раиси комитеи ташкилӣ бюрои ташкилии вилоят мо шуморо таъин кунем ва оянда дар он ҷо боз нақшаи худамон ҳаст. албатта Рифъат Ҳоҷиев ҳамчун корманди партиявӣ ба сухани котиби якуми комитеи марказӣ ба замин намегузаранд ва худашон раиси комитеи бюрои ташкилии вилояти Ленинобод ки имрӯз вилояти Суғд таъин мекунанд ва бо роҳбарии он кас гӯё ки вилояти Ленинобод аз нав эҳё мегардад. яъне Рифъат Ҳоҷиев дар вазифаҳои баланди роҳбарӣ кунанда кор карда бо хоксориву росткорӣ соҳиби обрӯву эътибори баланд гардид. ӯ муддати 17 сол дар вазифаи котиби якуми комитети партиявии вилояти Ленинобод кор кардааст. бинои имрӯзаи ҳукумати шаҳру вилоят, бинои донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ки дар соҳили рости дарёи Сир ҷойгиранд, давраи роҳбарии Рифъат Ҳоҷиев бунёд шуданд. биноҳои маъмуриву меишӣ истиқомативу хизматрасонӣ дар маҷмӯъ ободкориҳои соҳили рости шаҳри Хуҷанд бо ташаббус ва роҳбарии Рифъат Ҳоҷиев сохта шудааст. мирзо Аъзам Мақсудов муаллифи китоби Агар марди сиёсат аз забони шоҳидони воқеа нақл мекунад ки собиқ раиси комиҷрои шаҳри Хуҷанд Рифъат Ҳоҷиев маҳаллаҳои он вақта навбунёди соҳили рости дарёи Сирро шахсан худаш қадамче намуда тақсим кардааст. хуб дар давраи роҳбарии ин кас дигар корҳои азим аз ҷумла асудкунии мирзочӯли тоҷик ноҳияи Зафаробод, асудкунии ашти калон дар ноҳияи ашт, асудкунии дилварзании тоҷикон ноҳияи масчо ва боз даҳҳо корхонаҳои саноатӣ, биноҳои иҷтимоию таъиноташон гуногун сохта ба истифода, заводу фабрикаҳои зиёде ки масалан фабрикаи дӯзандагӣ ба номи Крупская, заводи истеҳсоли маҳсулоти ашёи рӯзгор ки мақсуде мегӯянд дар ин ҷо заводи гази аппаратура, боз даҳҳо ва дигар иншоотҳову таъинотшон гуногун сохта шуданд. муаллифи китоби Агар марди сиёсат аз забони ҳолдонҳо китобашро таҳия кардааст. дар китоб таърихи ташаккули Хуҷанди навин воқеаҳои он давраро муаллиф аз забони собиқ мудири шӯъбаи идеологияи райком Муқим Отаев қисса намудааст. дар он гуфта мешавад ки Рифъат Ҳоҷиев давоми фаъолияти роҳбарии худ пас аз кор бо либосҳои оддии хоксорона дар кӯчаҳои шаҳр роҳ мерафт, бо мардум мулоқот намуда аз камбудиҳои ҷойдошта огоҳ мешуд. Рифъат як шабона аз кор бия вақте рафта истам ки як нафар аз дур сиёӣ менамад айнан қадамони ҳамон кас. баъд гуфтам ки бошад бинам ки либосош кӯҳна ҷанда дарида наздик омадам бинам Ҳоҷиев чӣ кор карда надонистам дасту по хорида рафта саломат мекардешам вохӯрӣ кардамешам гуфтам ки гум шава равам гуфтам. рафтам ҳама шаб хоб накардам паго сар бо баҳонат пешон даромадастам. баъд он кас табассум карда гуфтам ки ту шинохти шаб роҳбари шаҳрата? сони гуфтанд ки Рифъат Ҳоҷиев ман нафаҳмидам барои чӣ ин хел. сони гуфта буданд ки анӯширвони Одил ҳам дар замони подшоҳияш ҳамеша гоҳҳо либоси ҷанда пӯшида баромада мамлакаташро давр мезад, бо мардуми оддӣ ҳамсӯҳбат мешуд, фикру мулозима дар бораи давлатдорӣ мепурсид, амлокдорон мепурсид, баъд аз рӯи ҳамон кор мекард. баъд ин кас мепурсанд ки шумо куҷо рафтед? сони гуфтанд ки ман ҳамон шаб ба ҳамроҳи чанд мардуми оддӣ як стакан пиво нӯшидам.
китоби абармарди сиёсати журналист Мирзо Аъзам Мақсудов аз ҳикояву қиссаҳои воқеаи шоҳидони зинда ҷамъоварӣ шудааст. китоби абармарди сиёсат соли 2015 бахшида ба 90 солаги Рифъат Ҳоҷиев нашр шудааст. соли равон бахшида ба 95 солаги фарзанди фарзонаи миллат роҳбари зиндаёд Рифъат Ҳоҷиев китоб бо забони русӣ дар шаҳри Москав рӯи чопро дид. воқеан ин тавр мешавад ки ин кас соли 76 барои хабаргирии наберашон ба беморхонаи касалии сироитӣ меоянд ва посбони дар ин касро намемонад, намегузорад ки вориди беморхона шаванд. мегӯянд ки мумкин нест. албатта унҷа пешхизматҳое ки ҳастанд ки ин касро мешиносанд фавран рафта ба сардухтур хабар медиҳанд ва сардухтур омада посбони дарро ки бисёр муисафеди ба худашон характери хос бадқаҳр буданд коҳиш мекунад ки шумо ин касро нашинохтед, ин кас роҳбари вилояти мо ҳастанд. сони мегӯянд ки қонун барои ҳама яххел аст. бо ҳамин сардухтур гирифта медароянд. ин кас айёдат мекунад. вақти баромадан баъд Рифъат Ҳоҷиев ба ин муисафеди посбони тавобобои мо изҳори миннатдорӣ мекунад ки ҳама гапатон дуруст гуфтед, қонун барои ҳама як кас баъд ҳама ҳамихел бошад. пас аз 7 рӯзи ин ҳодиса посбонон ва сардухтурони беморхонаро Рифъат Ҳоҷиев котиби якуми комитети партиявии вилояти Ленинобод ба утоқи кореш даъват намуда миннатдории хешро баён менамояд ва аз посбон хоҳишашро мепурсад. ин кас мегӯяд ки ман ба ғайр аз посбон ҳунари гилкорӣ дорам, яъне дар хуҷам нафарое ки хонапӯшӣ мекунанд соҳаи гилкор мегӯянд. ман ҳамин ҳунари гилкорӣ дорам. дар 3 шабонарӯзе ки ман истироҳат мекунам, коршон ҳамин хел тақвими корӣ, як шабонарӯз кор, 3 шабонарӯз истироҳат. мегӯям ман ба дари мардум рафта ин мардума хона мерасам, хонашон каҳло мекунам, бомошон каҳло мекунам. баъд мепурсанд ки чӣ камбудӣ доред, мо аз шумо чӣ ёрдам кунем. ҳамун солҳо мошин чандон қудрати мардум мошин саворӣ намекард, лекин зимнан аз ҳисоби он ки шароити иҷтимоии мардум беҳтар шуда буд, ҳама мардум ба мотосикл савор мешуданд. сони кас мегӯянд ки агар мумкин бошад бо пули худам як мотосикл ғайри навбат ман гирам. сони Рифъат Ҳоҷиев табассум мекунам, ба масъулон супориш медиҳад ки ҳамин охунов мадами хуҷа посбони беморхонаи сироитӣ мерад ба пули худашон бенавбат як мотосикл тӯҳфа кунад. ҳамин тавобобои мо то мурданашон ҳамин мотосикл ҳай мекарданд ва ба ки небан бо ифтихор мегуфтанд ки ин мотосикли Рифъат Ҳоҷиев. Рифъат Ҳоҷиев баъди рӯзи кори дар хонааш низ фаъолияташро идома медод. як утоқи кори худро дошт ки то паси шаб ва ҳатто рӯзҳои истироҳат низ он ҷо нишаста кор мекард. фарзанди хурдии Рифъат Ҳоҷиев зимни суҳбат гуфт ки пас аз итмоми таҳсили бародари калонияш ки донишгоҳи шаҳри Душанберо хатм кард, падар хост писарро оиладор намояд, аммо собиқ раиси вилоят барои барпо намудани тӯй хона надошт. сони падарам ба унвони комитети марказии партияи коммунистии Тоҷикистон ҳамонҷо вақто ва ё Ҷаббор Расулович Расулов роҳбар буданд. ариза навиштагӣ, ман ҳамин аризашон ман ҳамин аризаи менависам ки ман ҳамин хел писарамро келин кардаму худамро ҷои истиқоматим нест. ҳавли бӯвом кути очам мондагири падарам ба меросӣ. ҳамин ба агар имконият бошад агар ман ҳамин вай ба шафати беморхонаи шаҳриё як иморат пӯштосимо чорхонаги хонаё агар иҷозат дитон ман якти ҳамин хонаи манам соҳиб шавам. мегӯям ҳамин аризаи навишта мефиристонам. мана инаш мана ин аз тарафи Расулов мана инҷо навиштагӣ ки ҳамаи аъзоҳои бюро мегуфт, ҳамо аъзоҳои комитети марказии бюро ҳамина дида баромада мана ҳамашон вай додагӣ розигӣ додагӣ ки ҳамин Ҳоҷиев хона гиран иҷозат гуфта навиштагию сони ҳамтуба гуфтагӣ будиянд ки ин соли 1977 акун то соли ҳамин 1977 падарам аз соли 66 шаҳри хуҷанда пештари Ленинобод ба роҳбар будагӣ, якум роҳбар. аз соли 70 то соли 77 вилоят ба роҳбар. ҳисоб кунед аз 66 то 77 11 сол мешад. ҳамин 11 сол ба падарам метонистанд чанд та хона гирифта.
локин гирифтагӣ нехона. ба гуфте фарзанди Рифъат Ҳоҷиев, падар шахси серташвиш ҷонфидо буда бо даст ёфтани вақт ба таълими фарзандон машғул мешуданд. ин буд ки фарзандон ба воя расида дар вазифаҳои гуногун фаъолият намуданд. насиҳатҳои падар ба писарон қимати худро гум накардаасту фарзандон онро дар амал татбиқ менамоянд. мегуфтанд ки вақте ки ҳамин кӯча ва корхона ва рафтору кирдор мекунитон, ҳамин хел рафтору ҳамин хел кирдор кардан дар кор ки ба ногоҳ ҳамин кӯчангиҳоми ё бои он киси дигар ме фарзандатон фалон ҷо фалон кор кардааст, гуфта мана сарама хам накунад. ҳамин хел рафтор кардан дар кор мегуфтанд. лекин дар яке аз суҳбатҳо гуфтанд ки инсони тасдиқшам ҳозирам тасдиқши ёфтаги ин гапҳо суханҳои падарам гуфтанд ки ягон вақт хо зинда будагӣ банда хо баъд аз вафотам ягон нафар шумона падаратон ҳамин хел кор кардагӣ буд вақтшанда, гуфта забонатонро кӯта намекунад. гуфтаки муаллифи китоби абар марди сиёсат афсӯс мехӯрад ки зиндагиномаи қаҳрамонҳо ба мисоли Рифъат Ҳоҷиев ҳанӯз дар китобҳои дарсӣ ҷой надоранд, зеро донистан ва омӯхтани зиндагиномаи ин гуна шахсони фидоии давлату миллат барои насли оянда намунаи ибрат аст. агар масалан ҳамин хел барномаҳое дошта бошанд ки вазорати маориф ки тарғибу ташвиқи абармардҳои ки дар вақташ дар ҷумҳурӣ хизматҳои шоиста карданд, агар дар барномаҳои таълимӣ ворид мешуд, дар баробари ҳоҷи ва дар ҷумҳури мо бисёр шахсиятҳои бузурге ҳастанд ки имрӯз масалан онҳо қадршиносӣ шуданд, кору ҳаёти онҳо омӯхта шуд. Мана қаҳрамонҳои тоҷикистон ҳастанд, бо дигар ҳамнафару ҳаммаслакҳои ки замони советӣ кор карда буданд, хеле нақшашон дар зиндагии мардуми мо муассир аст, бисёр ҳам хуб мебуд. хонамӯзаи шаҳрванди фахри шаҳри хуҷанд Рифъат Ҳоҷиев пур аз китобу дастовардҳо ва ёддоштҳои эшо мебошад. гарчанде аз марги ин марди накуном 23 сол сипар шуда бошад ҳам ному пайкори неки эшон дар дидаву дили мардум ҷой гирифтааст. агар имрӯз Рифъат Ҳоҷиев дар қайди ҳаёт мебуд, ба синни мубораки 95 солагӣ қадам мемонд. бузургшер Саид Мухтору Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.